Салом. Омадед? О, омадам. Ай, куҷо омадед? Чӣ бӯи қабул ҳастед? Аз як ҷое омадам, ки намедонам унҷа хирсандиша бугум ё бадбахтии хидмат бугум. Маъруфи ҷурам як чанд рӯз пеш фарзанддор шуда буд ва ба ҳамин муносибат бачаҳоро ҳамаро даъватӣ карда буд. Сари як пиёла чой шиштему қайд кардем. Ором шед. Зуҳал, ман хеле вақте ки оромам, ман хеле бозае ки сабр кардесам. Ман мида ҳайронам, ки мо ту то кай якдигарро фаҳм мекунем. Ором шед. Мана дигар хушиҳом лаззат надорам. Беҳтарин неъмате, ки Парвардигор барои ҳар як мард ато мекунад, фарзандай. Ман намедонам чӣ кор кунам. Зуҳал, ман имрӯз хулосаи хидмат баровардам. Аз ҳама роҳи беҳтараш ман бо ту ҷудо мешавем, тамом. Ҳоҷӣ, сабр гуле аст, ки дар боғи ҳар кас намерӯяд. Ҳамеша бо сабр бош. Чӣ медонем, ки дар Бас! Ман саргиши нуқтаам Худо қарор гузоштам. дорем. Зуҳал, рӯзои хубмон фаромӯш, зиндагии хубмон фаромӯш. Илтимос, тамом. Чизу чората ҷамъ кун, рахон. Тамом. Хато мекунӣ. Ман ба фатаи сафед ба ин хона омадам, ба кафани сафед аиҷа мебурам. Баъд як чиз дигарро фаромӯш накунем, ки Худованд ҳеҷ вақт бандаша ба дарде, ки чора надора, намесанҷад. Ман ҳама вақт барои зиндагии хубам мубориза мебарам. Худоё, боре аз тағйир ношукрӣ кардам, маро бубахш.